Ҷаҳонсозу ҷаҳонорои эй зан, сутуни гунбади минои эй зан, на танҳо қалъаи дилҳои эй зан, ки ҳатто қалъаи дунёи эй зан. Дар рӯзҳои нахустини фасли зебои баҳор, айёми нуру сафо, бедории табиат, ҷашни фархундаи Рӯзи модар рост омадааст. Зан беҳтарин мӯъҷизаи Парвардигор аст. Худованд ба зан шуҷоат, иффат, зебоӣ, ҳунармандӣ, меҳру муҳаббат, наслофарӣ ва фариштахӯиро эҳдо намудааст. Хонадоне ки аз меҳру навозиш ва файзу нусрати зан баҳравар нест, он ҷо баракат нест. Беҳуда нагуфтанд, ки саодати зиндагӣ дар калимаи зан нуҳуфтааст. Ҳеҷ кас ва ҳеҷ чиз инсонро дар лобалои тазодҳои зиндагӣ мисли модар ҳидоят карда наметавонад. Бо назардошти ана ҳамин ҷасорату матонат, меҳру муҳаббати занро ба назар гирифта, бо фармони махсуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2009 8 март ба Рӯзи модар табдил дода шуд. Модарону хоҳарони арҷманд, бонувони гиромиқадр, барои инсон беҳтарин ва қиматтарин чиз ин саломатӣ аст. Хоҳони саломатии шумо орзумандем, ки ҳамеша сарбаланду некном, рӯзгори осоишта бо шумо бошад. Бо мақсади арҷ гузоштан ба саҳму талошҳои занону бонувон аз соҳаҳои гуногун тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. Зимни суҳбат чанд нафар иштирокчиёни ин ҷамъомади тантанавӣ андешаҳои худро дар бораи бузургии зан модар ин тавр баён карданд. Дар партави сиёсати хирадмандонаи Пешвои муаззами миллат, Президенти кишвара мо, имрӯз мо дар ҷомеа мақоми зан баланд бардошта шудааст ва мо занон дар кишвари ободу зебо озодона зиндагӣ ба сар мебарем. Ман имрӯз ҳамаи модарони азизро, ҳамаи бонувон, ҳамаи занонро бо рӯзи идашон, бо рӯзи Иди модар табрик намуда, ба ҳамаи модарон сиҳат, саломатӣ, зиндагии обод, ҳаёти хушу хуррам таманно мекунам. Ид муборак, бонувони азиз! Бузургони ҷаҳонро зодаи ту, ба олам қаҳрамонон додаи ту. Агар фарзанд қадратро бидонад, туро бар курсии зарин нишонад. Ман Бобоева Гулсуной, раиси занҳои ҷамоати Лоиқ Шералӣ. Имрӯз хушбахтона мо ҳама дар ин ҷо ҷамъ омадаем барои Иди модарон, иди фариштаи рӯи замин. Ва зан модар, зан офаранда, зан роҳбар, зан сарвар, ҳамаи ин аз иқдоми пешгирифтаи ҷаноби олӣ, муҳтарам Пешвои муаззами миллат ҳастӣ, мо занон озодона кору зиндагӣ мекунем. Ман шахсан аз номи худам ва аз номи ҷамоати Лоиқ Шералии зиндаёд тамоми модарони Тоҷикистону тоҷикониёнро бо чунин рӯзи саид табрику муборакбод мегӯям ва гуфтаниам, ки илоҳо модарон чун офтоби нурафшони боми ҷаҳон барои мо нурафшонӣ кунанд. Иди модарон муборак бошад! Ассалому алайкум, ҳамдиёрони азиз, бонувони гиромӣ, занҳои хушбахти Тоҷикистони азизам. Ҳамаи шумоёнро ба муносибати Иди модар самимона шодбош мегӯям. Бароятон саломатӣ, умри дароз, рӯзгори обод ва тамоми хушиҳои оламро таманно мекунам. Имрӯз Иди модарон аст, иди модарони хушбахт. Модар кист? Модар шахсе, ки инсонро ба дунё меорад. Модар шахсе, ки дар зери кафаш тамоми замин дар қудуми вай мебошад. Бубинед, тамоми бори зиндагӣ дар дӯши модар аст, бо сари модар болост. Ҳамду сано бод ба зан, ба модар, ба сарчашмаи хушкнашавандаи ҳаёти музаффар. Беҳуда шоир нагуфтааст: «Асоси қисмати одам ту ҳастӣ, тамоми ҳастии олам ту ҳастӣ. Ба олам қаҳрамонон зодаи ту, бузургони ҷаҳонро додаи ту. Ту охир модарӣ, ту охир модарӣ, номат азиз аст, тамоми ҳарфу паймонат азиз аст. Ба олам қаҳрамонон додаи ту, бузургони ҷаҳонро додаи ту. Вале афсӯс, сад афсӯс, модар, набошад панҷаҳо бо ҳам баробар.» Бори дигар Иди Модар муборак бошад ба тамоми занони хушбахти Тоҷикистони азизам. Ҳамдиёрони азизу гиромӣ, модарони азиз, хоҳарони меҳрубон, имрӯз рӯзи модарон аст. Ман бо самимияти калон ҳамаи шуморо бо ин рӯзи муборак самимона табрику муборакбод мегӯям. Ҳамчун табиб ба ҳамаи шумо аз ҳама беҳтарин ганҷи бебаҳо саломатиро орзу мекунам. Шумо доимо саломату хушбахт бошед. Бори дигар идатон муборак. Рӯзи модар бароятон муборак бошад. Таманниёти шумо? Дар ин рӯзи фархунда тамоми модарон, хоҳарон ро бо фарорасии рӯзи модар табрику таҳният гуфта, ба ҳамаи онҳо рӯзи хуш, хонаи обод, сиҳат, саломатӣ орзу дорем. Рӯзи модар муборак бошад, ҳамватанони азиз. Ташаккур зиёд. Шумо чӣ орзу доред? Дар ин рӯзи модар таманно дорам, ки тамоми занҳои Тоҷикистон мисли фасли баҳор шукуфон бошанд, ҳамавақт кушодачеҳраю хушбахту мисли гулҳои баҳорӣ ҳамавақт шукуфон бошанд. Хушиҳои зиндагиро таманно дорам. Ташаккури зиёд. Идатон муборак бошад. Саломат бошед. Иди шумоям муборак бошад. Зан азизу мӯътабар дар олам аст. Зан бақои зиндагии одам аст. Аз қадимулайём бонуи ҳаёт, рамзи сулҳу рамзи ҳар рӯзи. Аз фурсати муносиб истифода бурда, ман тамоми модарон, бонувони Тоҷикистон, аз он ҷумла бонувони шаҳри Панҷакентро ба ин рӯзи саид табрику таҳният мегӯям. Ба ҳамаи онҳо пеш аз ҳама саломатӣ, умри дароз ва ризқи фароз мехоҳам. Осмони Тоҷикистон соф аст. Занони Панҷакент, занони Тоҷикистон, занони хушбахти дунё мебошанд, ки дар як шароити осоиш, дар як шароити хеле хуб умр ба сар мебаранд. Ҳамаи ин ғамхориҳо аз ташаббус ва ғамхориҳои роҳбари давлати мо муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Барои ҳамин мо занони хушбахт ва занони хуштолеъ мебошем. Идатон муборак, занони муҳтарам, бонувони азизи Тоҷикистон ва Панҷакент. Имрӯз хушбахттарин занон занони тоҷик ҳастанд. Ман ба президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон ҳазорҳо раҳмат мегӯем. Шукри он мекунем, ки президенти мо тамоми занон, модарони Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба дараҷаҳои баланд расонидаанд. Аз номи ҳамаи аҳолии деҳаи Ёрӣ, занҳо, модарони деҳаи Ёрӣ, модароне ки дар ин зал шидаанд, ки рӯзи 8 март идашон мебошад, табрику таҳният гуфта ба занҳо тамоми хушиҳои зиндагиро дар ин фасли баҳор, ки иди бонувон аст, табрику таҳният мегӯям. Дар пеш Наврӯзи оламафрӯз, бо иди Наврӯз ҳам табрику таҳният мегӯям. Имрӯз иди баҳор, иди модарон, иди бонувон, иди 8 мартро ҷашн гирифта истодаем. Ман аз фурсат истифода будам модарҷони азизи худамро, аз он ҷумла тамоми модарони рӯи дунёро бо ҷашни 8 март табрик гуфта, ба онҳо умри дароз, тансиҳатӣ, саодати рӯзгорро таманно дорам. Доимо хушбахту хушгуфтору хушдилу хушком бошед. Идатон муборак, бонувон, модарони азиз. Ба ифтихори рӯзи модар дар кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент ҷамъомади бошукӯҳи идона бо барномаи фарҳангию адабӣ доир гардид. Нахуст намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят, сардори раёсати агентии давлатии назорат дар соҳаи маориф дар вилояти Суғд Ҷаҳонгир Салимзода паёми табрикии муовини аввали раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Раҷаббой Аҳмадзодаро ба занону модарон қироат кард. Бонувони арҷманд, модарону хоҳарони азиз, ҳамаи шуморо ба муносибати фарорасидани рӯзи модар самимона муборакбод намуда, бароятон бахту иқболи бардавом, саодати ҳамешагӣ ва тамоми хушиҳои умрро таманно менамоям. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солона ба масъалаи эҳтироми зан-модар таваҷҷӯҳ намуда, қайд менамоянд, ки нақши занону бонувон дар пойдории сулҳу субот, ҳифзи арзишҳои милливу фарҳангӣ, дар ниҳоди фарзандон тарбия намудани ҳисси ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ, инсондӯстиву масъулиятшиносӣ, инчунин пешгирӣ кардани омилҳои номатлуби иҷтимоӣ муассир аст. Мехоҳам бо ифтихор хотирнишон намоям, ки кӯшишу талоши модари тоҷик ба хотири рушди маънавиёти оила ва ҷомеа, ташкили оилаи солим, тарбия кардану ба камол расонидани фарзандони солим, соҳибмаърифату соҳибкасб ва созандаву ободгар ва воқеан қобили ситоишу қадрдонист. Модар мисли замин танҳо ва яктост. Бузургдошти рӯзи модар дар қаламрави кишвар аз таваҷҷӯҳи пайвастаи давлату ҳукумат ва инчунин арҷгузорӣ ба рисолати муқаддаси ин олиҳаи зиндагист. Зеро модарону бонувони азизи мо дар амалигардонидани ҳадафҳои созандаву бунёдкоронаи кишвар саҳми арзанда гузошта истодаанд. Зани тоҷик ҳамеша толиби сулҳу ваҳдат, ободӣ ва оромии диёр буда. Ин рисолат раҳнамои рӯзгори бонувони мост. Мо бояд ба он муваффақ шавем, ки кулли занон худогоҳу бомаърифат бошанд. Соҳиби саводу маърифат ва илму дониш будани занону бонувон асоси оилаи солим ва албатта омили муҳимтарини пешрафти ҷомеа маҳсуб меёбад. Тавре Пешвои муаззами миллат таъкид намуданд, зан ҳамчун шахси фарҳангсозу тарбияткунанда агар аз худ воқеияти ҳаёт ва ҷомеа огоҳу бохабар бошад, фарзандон, аҳли оила ва пайвандони худро тарзе тарбият мекунад, ки онҳо ба самти ҷомеаи пешрафта қадам ниҳанд. Бори дигар дар ин лаҳзаҳои хотирмон тамоми занону модарон ва бонувону хоҳарони арҷманди шаҳри Панҷакенти бостониро ба ифтихори ҷашни фархундаи рӯзи модар аз самими дил табрику таҳният гуфта, ба ҳар яки шумо тандурустиву хушбахтӣ, бахту иқболи нек ва рӯзгори ободу осуда орзу менамоям. Рӯзи модар муборак бошад, модарону хоҳарони арҷманд. Раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода. Ташаккур. Сипас раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз нақш ва ҷойгоҳи модарону бонувон дар ҳаёти иқтисодиву иҷтимоӣ ва маънавии шаҳр ёдовар шуда, бонувони диёри бостониямонро шодбош намуд. Бонувони арҷманд, дар оғози фасли баҳор фарорасидани ҷашни бисёр мубораку фараҳбахши рӯзи модарро ба тамоми модарону бонувони арҷманд ва саодатманди ватани маҳбубамон ва ҳамаи шумо ҳозирини гиромӣ аз самими қалб табрику таҳният гуфта, бароятон хушбахтиву иқболи нек, толеи баланд ва рӯзгору ободу осуда орзу менамоям. Ҳозирини гиромӣ, модар офарандаи ҳаёт, пайвандгари наслҳо, сарчашмаи меҳру муҳаббат ва нерӯбахши рӯҳу ҷон мебошад. Маҳз ба ҳамин хотир мардуми тоҷик ва умуман аҳли башар ба ин тимсоли беҳамтову ҷовидона арҷ мегузоранд, бузургии ӯро ситоиш менамоянд ва дар наздаш ҳамеша сари таъзим фуруд меоранд. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар робита ба мақоми модар хеле ба маврид таъкид намуданд, ки модар ягона мавҷудест, ки инсон меофарад Ва тавре ки бузургон гуфтаанд, бо як дасти худ гаҳвора ва бо дасти дигараш сайёраро меҷунбонад. Дар сатҳи давлатӣ ва бо тантанаву шукӯҳи хоса ҷашн гирифтани Рӯзи модар нишонаи эътибору эҳтироми зиёди давлат ва ҳукумати кишвар таҳти роҳбарии Пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба модарону занон мебошад, зеро нақши занону модарон дар ободии хонадон, тарбия кардану ба воя расонидани фарзандон, омӯзонидани забони модарӣ, одобу маънавиёт, парвариши эҳсоси баланди худшиносиву худогоҳӣ, ҳисси миллӣ ва ифтихори ватандорӣ беназир аст. Ҳар кадоми шумо, модарону хоҳарони гиромӣ, тараннумгари зебоӣ, нигаҳдорандаи меҳру муҳаббат ва идомабахши анъанаҳои неки гузаштагонамон буда, дар замири фарзандон меҳри ватан, падару модар, эҳтироми калонсолон ва арҷ гузоштан ба инсониятро ҷой медиҳед ва онҳоро чун боғбони насли одамӣ парвариш менамоед. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар суханрониҳояшон вобаста ба мақому манзалат ва шинохти қадри модар барҳақ гуфтаанд: воқеан мо дар зиндагӣ ҳеҷ гоҳ наметавонем муҳаббати беҳтар ва ҳақиқиву самимитар аз муҳаббати модари худро дарёбем. Аз ин лиҳоз модар на танҳо азизтарин шахс барои ҳар як фарзанд, балки гаронбаҳотарин сарвати ҳар як халқу миллат мебошад. Бинобар ин башарият имрӯз ба ҷомеае арҷ мегузорад, ки мақому манзалати занро гиромӣ ва пос медорад. Имрӯз бо қаноатмандӣ метавонем изҳор намоем, ки занону модарони мо дар ҷомеа мақому мавқеи сазовор доранд ва арзишҳои оиладорӣ, инсонӣ ва миллиро дар миёни фарзандони худ ва ҷамъият бо масъулияти баланд тарғиб менамоянд. Дар урфият мегӯянд, ки зани соҳибмаърифату боиффат гавҳар ва зани ҳунарманду кадбонуи сариштакор хазина мебошад. Ба ин маънӣ занону модарони мо хазинаи бебаҳое мебошанд, ки тамоми қувваи худро барои тарбияи фарзандони соҳибмаърифату ватандӯст, дорои ахлоқи ҳамида ва ба ҳаёти мустақилона омода намудани онҳо сарф месозанд. Ҳозирини гиромӣ, дар даврони истиқлолияти кишвар ба шарофати сиёсати хирадмандонаи Пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа, таъмин намудани баробарҳуқуқии мардону занон, тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунанда аз ҷумлаи занону духтарони лаёқатманд як силсила санадҳои зарурӣ қабул гардиданд, ки мақсад аз он арҷгузорӣ ба ҳуқуқи озодиҳои занон, баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа, тавсеаи нақши зан модар дар ҳаёти сиёсӣ ва иқтисодиву иҷтимоии мамлакат, фароҳам овардани шароити мусоид барои фаъолияти занону бонувон мебошад. Натиҷаи ҳамин сиёсати хирадмандонаи Пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст, ки солҳои охир теъдоди занони мутахассису соҳибтаҷриба дар зинаҳои мухталифи ҳокимият, мақоми олии қонунгузор, ҳокимияти судиву иҷроия ва тамоми сохтору мақомоти давлативу ҷамъиятӣ тораф афзуда, занон дар рушду инкишоф ва пешрафти самтҳои гуногуни ҳаёти ҷомеа саҳми воқеии худро гузошта истоданд. Имрӯз дар қаламрави вилояти Суғд низ дар асоси дастуру супоришҳои Пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва таваҷҷӯҳу пуштибониҳои Раиси вилояти Суғд, муовини якуми раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода барои фаъолгардонии нақши занон дар ҳаёти иқтисодиву иҷтимоӣ ва сиёсиву фарҳангии шаҳру ноҳияҳои вилоят шароити хуб фароҳам оварда шудааст. Айни замон дар шаҳри Панҷакент аз 161 400 нафар бонувон 62 нафар ҳамчун хизматчии давлатӣ ва 80 нафар дар вазифаҳои роҳбарикунанда фаъолият намуда, дар рушди иқтисодиву иҷтимоӣ аз ҷумла соҳаҳои маориф, тандурустӣ, фарҳанг, тарбияи ахлоқии аҳли ҷомеа, эҳёи ҳунарҳои мардумӣ ва ободониву созандагии ватани маҳбубамон саҳми арзишманд мегузорад. Дар баробари фаъолияти давлатию ҷамъиятӣ модарону бонувони мо ҳазорон нафар фарзандони бонангу номус, ҷасуру ватандӯст, абармардони хирадманду фарзона, сиёсатмадорони номдору фидокор ва номбардори миллатро дар оғӯши пурмеҳри худ ба камол расонида, дар роҳи хизмат ба халқу ватан раҳнамоӣ карданд. Аз ин хотир дӯст доштан, эҳтиром кардан, ба қадри ранҷу заҳмат ва меҳру муҳаббати модар расидан қарзи инсонии ҳар як фарзанди бедордил ва бонангу номус ба ҳисоб рафта, чӣ тавре ки муҳтарам Пешвои муаззами миллат дар паёми имсолаи худ таъкид намуданд, мо на фақат дар як рӯзи модар, яъне 8 март, балки бояд ҳамеша ва доимо нисбат ба модарону хоҳарону духтарони худ ғамхору меҳрубон бошем. Модарону бонувони азиз, дар ҳақиқат эҳтироми зан, шинохти қадру манзалати модар қарз ва рисолати ҳар фарди худогоҳ буда, мо дар сурати онро адо карда метавонем, ки ба қадри заҳмату ранҷ, шири ҷонбахши модар, меҳру самимият ва ғамхории модарон ва хоҳарони бо иффату меҳрубони худ бирасем. Зеро миллати соҳибфарҳангу тамаддунсози тоҷик дар тӯли асрҳо, яъне ки асрҳои зиёд, доир ба одоби оиладорӣ, муносибатҳои хонаводагӣ ва таълиму тарбияи фарзанд суннату меъёрҳое эҷод кардааст, ки онҳо маҳз тавассути занону модарони арҷманди мо барои наслҳои имрӯзу фардо низ чун мактаби беҳтарини зиндагӣ хидмат мекунанд. Дар баробари ин нақши занону бонувон дар таҳкими сулҳу субот, ҳифзи арзишҳои милливу фарҳангӣ, дар ниҳоди фарзандон тарбия намудани ҳисси ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ, масъулиятшиносӣ, инчунин пешгирӣ кардани омилҳои номатлуби иҷтимоӣ муассир аст. Ба ин маънӣ занону модарони мо нигоҳдорандаву давомдиҳандаи беҳтарин анъанаҳо ва оинҳои асилу деринаи халқамон, бахусус тарбиятгари фарзандони соҳибмаърифат ва ватандӯсту далер мебошанд. Мо ифтихор мекунем, ки модарони тоҷик рисолати муқаддаси хешро ҳамчун тарбиятгари фарзандони нобиғаву соҳибмаърифат, арзандаву шоистаи миллат, ватандӯсту меҳанпараст, худшиносу худогоҳ ва созандаву некрафтор чун ҳамеша имрӯз низ идома мебахшанд ва дар ин замони пур аз таҳаввулоту нооромиҳо барои ҳамчун фарзандони содиқи ватан ба воя расонидани онҳо нақши равшан мегузоранд. Дар ин бора Пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо боварӣ ва эътимод ба модарону бонувон хеле ба маврид таъкид намуданд. Бовар дорам, ки модарону бонувони хирадманди мо бо қалби ҳассоси худ набзи ҷомеаи имрӯзаро хуб дарк менамоянд ва бо истифода аз рисолати пурмасъулияти хеш барои таҳкими сулҳу субот, тарбияи фарзандони худогоҳу хештаншинос ва ватандӯсту ватанпараст саҳми арзанда мегузоранд. Итминони комил дорам, ки занону модарони арҷманд рисолати ҳамешагии хеш, тарбияи зебоиву иффат, ҳалолкориву поксириштиро дар замири фарзандон идома дода, насли навраси кишвари соҳибистиқлоламонро дар рӯҳияи ифтихори бузурги ватандорӣ ба камол мерасонанд, то онҳо тавонанд парчами кишварамонро дар ақсои олам парафшон намоянд. Бо ҳамин орзуву ниятҳои нек бори дигар ҳамаи шумо модарону хоҳарони мушфиқу арҷманду гиромиқадрро ба ифтихори рӯзи модар сидқан муборакбод намуда, ба хонадони якояки шумо нуру сафо, ваҳдату ҳамдилӣ, хайру саховат ва пирӯзиву баракати зиндагониро таманно дорам. Рӯзи модар муборак, модарону бонувони. Аз тарафи аҳли фарҳанги шаҳри Панҷакент барномаи фарҳангию мусиқӣ намоиш дода шуд. Ҳамзамон бо иқдоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент барои занону бонувон дастурхони идона ороста шуд.